салом бинандагони гиромӣ, пешниҳоди шумост барномаи иттилоотии хабар аз телевизиони Баҳористон. Имрӯз дар барнома пешгирӣ ва риояи қоидаҳои беҳдоштӣ ҳамоиш дар ин самт. баргузории озмуни камолхонӣ дар миёни хонандагони муассисаҳои таълимӣ. ҷонок намудани машғулиятҳои варзишӣ дар муассисаҳои томактабӣ. шарҳи хабарҳо. саломатии мардум бойгарии давлат аст ва саломатии ҳар яки мо дар дасти худи мост. ба ин хотир моро лозим меояд то пайваста қоидаҳои беҳдоштӣ гигиенаи шахсиро риоя намоему аз ҳар гуна бемориҳои сироатӣ эмин бошем. истифода бурдани ниқоб зуд ба об ва собун шустани дастҳо аз усулҳои самаранок бар муқобили бемории COVID-19 мебошад. дар ин ҳолат мо набояд асабонӣ бошему ба таҳаллука афтем. тавсия ва дастурҳои кормандони тибро низ сармашқи кори ҳамарӯзаи хеш донем. вобаста ба ин дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 102 шаҳри душанбе ҳамоиш баргузор гардид. сӯҷаи навбатӣ идома бахшин мавзӯст. бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 102 ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе ҷамъомад баргузор гардид. ҳамоиши мазкур дар самти риояи қоидаҳои беҳдоштӣ сурат гирифта, дар он кормандони вазорати тандурустӣ ва роҳбарони муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва миёнаи умумии шаҳри душанбе иштирок намуданд. гуфта шуд ки имрӯзҳо дар ҷаҳон мавҷи дуюми бемории COVID-19 ҷараён дорад. кишвари мо низ гирифтори ин бемории ҳамагир буда, бояд шаҳрвандон ҷиҳати риояи қоидаҳои ҷамъиятиву гигиенӣ бетарафӣ зоҳир накунанд. махсусан дар муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва миёнаи кишвар масъулинро зарур аст пайваста бо хонандагон донишҷӯён корҳои фаҳмондиҳӣ гузаронида ҳамарӯза вазъи саломатии онҳоро аз назар гузаронанд. ҳамзамон таъкид карда шуд ки имрӯзҳо бештари мардум бетарафӣ зоҳир карда аз ниқобҳои тиббӣ истифода намекунанд. ин амал боис ба он мегардад ки шумораи гирифторони ин беморӣ ба маротиб зиёд шавад. дар қисмати дигари ҷамъомад кормандони вазорати тандурустӣ сухан гуфта иброз доштанд ки аз ҷониби вазорат дар самти риояи қоидаҳои беҳдоштӣ чораҳои мушаххас андешида шудааст. махсусан аз ҳисоби гурӯҳҳои корӣ ҷиҳати назорати ин раванд пайваста корҳо гузаронида мешавад. тибқи мушоҳида дар бештари муассисаҳои олӣ ва миёнаи ҷумҳурӣ хонандагон бе санҷиши табибон ба муассиса ворид мегарданд ки ин амалҳо бемасъулиятии кормандонро дар ин самт нишон медиҳад. ба ифтихори таҷлил аз 700-солагӣ яке аз нобиғагони адабиёти классикии форсу тоҷик, шоири ширинбаён Шайх Камоли Хуҷандӣ дар толори фарҳангии муассисаи давлатии маркази кӯдакон ва наврасони шаҳри Душанбе даври шаҳрии озмуни камолхонӣ баргузор гардид. дар озмун ғолибони даври ноҳиявии 4 ноҳияи пойтахт ба ҳам сабқат намуданд. тибқи низомномаи озмун иштирокчиён аз рӯи 5 бахш дар шакли дастави маҳорату истеъдоди суханварӣ ва дониши андохтаи худро доир ба розгор ва иҷодиёти ин нобиғаи асри 14 адабиёти классикии форсу тоҷик пешкаши ҳайати ҳакамон намуданд. идомаи матлаб дар сӯҷаи омада намудаи ҳамкорамон. дар оғози баргузории озмун масъулини маркази кӯдакон ва наврасони пойтахт ба сухан баромада қайд карданд ки қадршиносии фарзандони фарзонаи миллат дар саргаи сиёсати фарҳангофари пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. таҷлили 700-солагии Камоли Хуҷандӣ дар сатҳи ҷаҳонӣ аз иқдомҳои наҷибонаи пешвои миллат мебошад ва баргузори ин гуна озмунҳоро байни насли наврас саривақтӣ арзёбӣ намуда иброз доштанд ки ин гуна маҳфилҳо бори дигар хонандагонро ба эҷодиёти шоир Камоли Хуҷандӣ наздик карда меҳру муҳаббати онҳоро ба шеъру شاعری افزون می‌گرداند. دیوان کمال خوجندی بیشتر از غزل عبارت بودند. 977 غزل، 101 قطعه، 37 رباعی، 11 معما، 1 مستزاد و 4 قصیده را در بر می‌گیرد. در این تدبیر فرهنگی محفلچانی مرکز ایجادی شهر دوشنبه از روی نظامنامه آزمون که سنچه تربیوی زندگینامه کمال قرائت غزل رباعی و قطعه عبارت بود با مهارت بلند پیشنهاد هیئت تدارکات آزمونی مذکور گردانیدند. برگزاری نمایش آثار کمال خوجندی در درآمدگاه تالار فرهنگی مؤسسه از جانب اشتراکچیان مرکزهای ایجادی از شمار شرطهای آزمون به حساب رفته در آن کتاب‌های شاعر معروضه‌ها در اطراف زندگینامه کمال خوجندی به نمایش گذاشته شده بود. در برآمد اشتراکچیان آزمون قید گردید که غزل در دیوان کمال خوجندی جایگاه خاصی دارد و بیشتر آثار او را تشکیل می‌دهد. طبق تحقیقات و پژوهش ادبیاتشناسان اشعار شاعر 14000 بیت را تشکیل داده، متاسفانه تا زمان ما 7000 آن باقی مانده است و خلاص. اشعار شاعر را در یکی از قسم‌های سلسله آثار ادیبان کلاسیک معاصر تاجیک نشریات ادیب اختران ادب و افتخار 700 سالگی شاعر غزلسرا کمال خوجندی پیشنهاد دوستداران علم و ادب گردانیدند. пешрави давлат аз кадрҳои баландтахассусу соҳибтаҷриба вобастагӣ дорад. аз ин ҷост ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон соҳаи маорифро яке аз соҳаҳои калидӣ унвон карда барои пешрафти он тамоми имконоту захираҳоро сафарбар кардааст. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 56 шаҳри душанбе баҳри донишандозии хонандагон шароитҳои мусоид фароҳам оварда шудааст.
илова бар ин иштироки муассилини таълимгоҳ дар озмуну олимпиадаҳо назаррас аст. мавзӯъро ҳамкоромон идома медиҳад. طی سالهای استقلالات دولتی جمهوری تاجیکستان ساحه معارف کشور رشد و گسترش یافته اشتراک خوانندگان در آزمون المپیادهای فنی نظررس می‌گردد. این از آن شهادت می‌دهد که سال به سال در مؤسسه‌های تعلیمی شرایط تعلیم و تربیت طبق طلبات زمان معاصر برآمده مانده شده. از این لحاظ خوانندگان به دانش اندازی میل و رغبت زیاد پیدا می‌نمایند. سال روان در المپیاد فنی که از 13 فنی تعلیمی از سنه دوم تا دهم ماه نوامبر سال روان در 4 ناحیه شهر دوشنبه برگزار گردید. در آن طالب علمان مؤسسه تعلیمی رقمی 56 ناحیه سینای پایتخت میان تعلیمگاه‌های ناحیه یکی از جایهای افتخاری را اشغال نمودند. در این سبقت دانش 146 خواننده از مؤسسه مذکور شرکت نموده، 32 نفر آنها به گرفتن مقام‌های یکم، دوم و سوم نائل گردیدند. من در المپیادای فنی از فن متماتیک در المپیادای ناحیوی اشتراک کردم و سازوار جای اول گشتم. سال گذشته نیز در المپیاد اشتراک کرده بودم و در شهری سازوار جای دوم گشته بودم. حالا باشد برای المپیادای شهری تیاری می‌بینم و در مرکز رشد ناحیه و در شهر تیاری دیده ایستادم. همزمان خوانندگان تعلیمگاه مذکور سال روان در آزمون شهری جام اکادمی ملی تاجیکستان از فن‌های دقیق اشتراک نموده صاحب جایهای افتخاری گردیدند. سیلانبه مرادوه از صنف 11 و معرفت حکمت و سالهای آخر کوشش به خرج می‌دهند که از فن‌های دقیق در این گونه سبقت‌های دانش شرکت ورزیده جایهای نمایان را اشغال نمایند. طول 4 سال می شود که در المپیادها فعالانه شرکت می ورزم. امسال در المپیادای دور دوم ناحیوی سزاوار جای دوم گشتم. امسال اولین سال است که در اکادمی علم‌های جمهوری تاجیکستان برای دریافت جام اکادمی المپیادای فن‌های دقیق، طبیعی، تکنیکی و ریاضی تشکیل شده است و من نیز در اینجا فعالانه شرکت ورزیدم و صاحب دیپلم درجه دوم گشتم. ما خوانندگان باید که در چنین المپیادها بسیارتر شرکت ورزیم تا اینکه دانش خود را سرخل دهیم. امسال در آزمون دور ناحیوی المپیاد از فن متماتیک اشتراک نموده سزاوار جای سوم گردیدم. اینچنین من در آزمون اکادمی از فن متماتیک اشتراک نموده سزاوار جای افتخاری گردیدم. اینچنین یک زمره خوانندگان این درگاه علم و دانش در آزمون جمهوری فروغ صبح دانایی کتاب است از روی نامیناسی خواندن ادبیات بچگانه و افسانه‌های خلق تاجیک شرکت نموده به نتیجه‌های نظررس نائل شدند که این باعث افتخار و سربلندی خوانندگان، مأموریت و آموزگاران مؤسسه تعلیمی رقم 56 ناحیه سینای شهر دوشنبه محسوب می‌یابد. من در آزمون فروغ دانایی اشتراک نموده 3000 میشه شعر از خود کردم و 100 اثر را از خود نمودم. در کشور آزمون جمهوری فروغ صبح دانایی برگزار می‌گردد. سال یکم است که در این آزمون جمهوری شرکت ورزیدم و می‌خواهم سال آینده از روی نامیناسی معاصر شرکت ورزم. من لیاده اصل الان مثل شعری 100 کتاب خواندم. عین زمان مسئولین و آموزگاران فنی سعی و تلاش می‌ورزند که خوانندگان مؤسسه تعلیمی رقم 56 در دور شهری المپیاد فنی و در دور جمهوری آزمون فروغ صبح دانایی کتاب است نیز اشتراک کرده به دستاوردهای شایان سزاوار گردند و در آینده متخصصان خوب ساحه‌های انتخاب کردهشان گردند. چنین صاحب تخصصان دانشمند در آینده در پیشرفت اقتصادیات مملکت سهمگذار خواهند شد. сол ба сол дар вилояти суғд шумораи ихтироъкорони наврас афзоиш меёбад. озмуни вилоятии ихтироъкорон ва навоварони наврас заминаи аст то насли наврас маҳсули эҷодии техникии хешро дар сатҳи ҷаҳонӣ ба роҳ монанд. яке аз ихтироъкорони муваффақ ҷамшед назаров мебошад. мавсуф дар озмуни вилоятӣ мақоми аввалро соҳиб шуд. ӯ тасмим гирифтааст ки дар оянда на танҳо дар озмуни техникои навраси сатҳи ҷумҳуриявӣ балки байналмилалӣ дошта низ дониши техникии хешро муваффақона муаррифӣ намояд. идомаи мавзӯъ дар сӯҷаи онданамудаи ҳамкорони минтақавиамон. غالب آزمون ولایتی اختراعکاران نورس جمشید نظرов سالیان زیاد است که اعضای محفل تکنیکان جوان مرکز تحصیلات علاوگی ولایت سواد است. با اعلان شدن 20 ساله آموزش فن‌های دقیق و طبیعت شناسی، صف اعضایان محفل مذکور زیاد گردیدند. زیرا توجه خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی و از خودکنی فن‌های دقیق از قبیل فیزیک، ریاضی، کیمیا افزوده می‌خواهند در این جاده موفق باشند. هنگام ثبت نوار ما مشاهده نمودیم که جمشید با همراهی دوستانش عاید به اختراع نوبتیش که محض توسط آن در آزمون ولایتی سزاوار جای اول گردید صحبتی صمیمی داشت. آنها از جمشید درباره نازکی‌های این هواپیما که حقیقتاً کشفیات نو برای اعضایان محفل است مبادله افکار داشتند. برای ما نیز بعضی
баъзе аз қисмҳои ҳавопайморо ҷамшед шарҳ дод. ҳавопаймое ки ман сохтам ин ҳавопаймо бесарнишин яъне беспилотик мебошад. ин ҳавопайморо ман дар давоми 1 солу 3 моҳ бо роҳбарам Раҳимов Ҷалол Атоир сохтам. мақсади асосии ман аз сохти чунин ҳавопаймо дар он мебошад ки мо тавонем намудҳои гуногуни беспилотникро сохта ба истифода барем. ин ҳавопаймо метавонад то 5 килограмм вазни зиёдатро бардошта парвоз намояд. ин ҳавопаймо аз қисмҳои кабина, қанот, элерон, кил, рул поворот, стабилизатор, рул висатӣ, винт, фюзеляж ва ғайраҳо иборат аст. сохтани чунин ҳавопаймо маҳорату истеъдодро талаб мекунад. Ҷамшед Назаров беш аз 1 солу 3 моҳ вақти худро барои сохтани ҳавопаймои бесарнишин сарф карда, мувофиқи нақшаи таҳризишуда қисмҳои онро ҷамъ овардааст. роҳбарии маҳфилро Баҳодур Абдуллоев ба уҳда дорад. ӯ худ низ дастпарвари ҳамин марказ аст. ҷоно кардани фаъолияти маҳфилҳои техникӣ воқеан наврасонро аз даҳ задан ба ҳар гуна амалҳои ношоиста боз медорад. ҷамшед ва дигар дӯстонаш тасмим доранд минбаъд ба омӯзиши фанҳои дақиқ машғул шуда баҳри дар амал татбиқ намудани лоиҳаҳои навашон саъю кӯшиши худро равона хоҳанд кард. дар шаҳри Хорух бахшида ба рӯзи имзои созишномаи ҳуқуқи кӯдак бо дастгирии шуъбаи ҳифзи ҳуқуқи кӯдаки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва шарикони рушд озмуни истеъдодҳои наврас ҷамъбаст кардед. дар озмун толибилмони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Хорух иштирок намуда байни ҳам рақобати зеҳнӣ намуданд. дар натиҷа ғолибони озмун ҳуқуқ пайдо карданд то ба даври ҷумҳуриявӣ рохат гиранд. мавзӯъро ҳамкорони минтақавиамон пурра мекунанд. зиёда аз 1 ҳафта толибилмони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҳудуди шаҳри Хорух ба озмун бахшида ба рӯзи имзои созишномаи ҳуқуқи кӯдак омодагии ҳаматарафа дида дар рӯзи ҷанбасти озмун маводҳои омодагардидаи худро пешкаши ҳайати ҳакамон гардонданд. лозим ба ёдоварист ки иштирокчиён аз рӯи 4 номинатсия яъне омода намудани навори видеоӣ, суратгузориш, навиштани эссе ва расмкашӣ ба гурӯҳҳо ҷудошуда малакаю маҳорати худро нишон доданд. озмуни мазкур бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хорух дар ҳамдастӣ бо шарикони рушд ташкил гардида баҳри равнақу ривоҷ додани ҳунару истеъдоди насли наврас равона гардидааст. ин қадами аввал буд дар гузарондани ҳамин чорабинӣ ва дар ҳамкорӣ яъне бо амаидорҳои дахлидоре ки дар ҷумҳурӣ аст, фонди кӯдакони созмони байналмилалӣ албатта ин кор давом меёбад. баъди пешкаши маводҳои омодагардидаи иштирокдорон ҳайати ҳакамон бо навбат аз ҳунару истеъдоди хонандагон аз наздик шино шуда ба он баҳогузорӣ намуданд. маълум гардид ки толибилмон ба озмун омодагии ҳаматарафа дида бо ҳунари расомию суратгирӣ ва навиштани иншо дар мавзӯи дилхоҳ иштирокдоронро дар ҳайрат гузоштанд. баъди ҷанбасти холҳо муовини раиси шаҳри Хорух ҳозиринро бо иштирок дар озмун ва сазовори ҷойҳои намоён гардидан табрик намуда қайд дошт ки ташкили чунин чорабиниҳо саривақтӣ буда барои боз ҳам пеш бурдани ҳунару малакаи хонандагон мусоидат мекунад. аз рӯи шартҳои озмун дар 4 номинатсия Айдар Мирмуродов, Давлатбегим Қурбонбекова, Мижгона Давлатова ва Ғуломалӣ Қадамалиев сазовори ҷойҳои аввал гардиданд. Я участвовала в этом конкурсе, я заняла 1-е место. Я очень благодарна членам жюри, благодарна своим учителям, что они поддерживали меня. И в будущем я хочу продолжить этот свой талант. ҳамчунин барои иштирокдорони озмун ҷойҳои 2, 3, 4 низ пешбинӣ шуда ғолибон бо мукофоти пулӣ қадрдонӣ гардиданд. гузаронидани бозиҳои варзишӣ барои обу тоб додани бадан солимии ҷисм бағоят муфид аст. ҳанӯз аз замони қадим нисбат ба тарбияи кӯдакон ба обу тоби ҳам ҷисмӣ ҳам роҳӣ алалхусус тарбияи ҳисси ватандӯстии онҳо эътибори ҷиддӣ медоданд. аз ин лиҳоз самти асосии муассисаҳои таълимӣ ва томактабӣ ба зиндагӣ меҳнат ва ҳимояи ватан омода намудани насли ҷавон аст. дар амалӣ намудани ин тадбирҳои воло гузаронидани машқҳои варзишӣ бозиҳои гуногун ба суд таъсир бахшанд. чунин иқдом дар муассисаи томактабии рақами 95 шаҳри Душанбе роҳандозӣ шуд. варзиш гарави саломатӣ таҳти чунин унвон мураббиёни муассисаи томактабии рақами 95 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ба ин тарбиятгирандагон мусобиқаи варзишӣ доир намуданд. дар ин қуба озмоии тарбиятгирандагон ба 2 гурӯҳ офтобак ва маҳтобак ҷудо гардида маҳорати ҷисмонии хишро дар назди волидон ва мураббиёни худ нишон доданд. сабқати тарбиятгирандагон хело шабховар сурат гирифта дар он кӯдакон бо воситаи бозиҳои гуногун қубаи худро санҷиданд. ҳар як шарти иҷрогардидаи тарбиятгирандагон аз ҷониби доварон баҳогузорӣ гардид. мавриди зикр аст ки муҳофизат ва мустаҳкам намудани саломатии кӯдакон маҳз дар давраи томактабӣ муҳим аст, зеро кӯдак сурати тези инкишофи ҷисмониро аз сар мегузаронад ки он аз паси худ инкишофи равонию ақлӣ, ахлоқию иродавии шахсияти ӯро таъмин менамояд.
ҳамавақт рӯзатонро бо варзиш оғоз намоед. Тани худро сиҳату бардам нигоҳ доред. Варзиш гарави саломатӣ аст. Варзишро дӯст доред ва сиҳату бардам монед. ман орзуманди он ҳастам ки шумо ҳамавақт солим бошед ва тани худро обу тоб диҳед. мураббиёни масъали зикргарда иброз доштанд ки гузарондани машғулоти тарбияи ҷисмонӣ дар масои томмактабӣ тибқи реҷаи рӯз таҳризӣ карда мешавад. инкишофи ҷисмонии кӯдак ифодагари саломатию тансияти ӯст. аз ин рӯ мо кӯшиш менамоем ки ба василаи гузарондани чорабиниҳои гуногуни варзишӣ дар масои мазкур саломатии тарбиятгирандагонро бардаму солим нигоҳ дориму ҷисман онҳоро обу тоб диҳем. баргузории ин қабил чорабиниҳо шаҳодати ин гуфтаҳост. азбаски айни замон дар кишвар бемории ҳамагир COVID-19 хуруҷ дорад, аз ин ҷониб маъмурияти муассиса ба масъалаи тарбияи ҷисмонии кӯдакон диққати махсус равона намуда таъкид медорад ки бештар онҳоро ба обутоби бадан ҷалб намоем. мо мураббиён пайваста кӯшиш мекунем ки машғулияти ҳаррӯзаамонро аз машғулияти тарбияи ҷисмонӣ оғоз намуда баҳри солимии кӯдакон кӯшиш менамоем ба онҳо ҳар гуна бозиҳо гузаронда онҳоро шод намоем. ташкили дурусти тарбияи ҷисмонӣ яке аз воситаҳои таъмини омодагии ҷисмонию равонии кӯдак ба мактаб мебошад. мусобиқаи мазкур далолат аз он медиҳад ки тарбиятгирандагон ба варзиш рағбати зиёд доранду солимиро шиёри ҳамешагии хеш мешуморанд. ҳамин тариқ сабқати варзиши кӯдакон ки 5 шартро дар бар дошт мусови анҷом ёфт. дар фарҷом тарбиятгирандагон аз ҷониби масъулини муассисаи зикргардида қадрдонӣ гардиданд. бинандагони азиз, ин буд хабарҳои рӯз ки манзуратон гардонидем. шумо метавонед дигар барномаҳои ҷулбӣ диданиро аз соҳнаи телевизиони Баҳористон www.tvb.tj дастрас намоед.